салом дӯстони азизам, ба канали Кулчақанд хуш омадед. Тарзи таҳияи майонези хонагӣ бо тухмҳои обпаз бо равиши хеле осон. Сараввал 3 дона тухмро дар об 4 дақиқа меҷӯшонем, хеле муҳим аст. Баъдан дар ҳамон зарфе ки майонезро нигоҳ медорем, дар ҳамон зарф майонезро омода кунем беҳтар аст. 3 дона тухми обпаз, 2 қошуқ об, 5 қошуқ равғани растанӣ, нисфи оби лимӯ, 1 қошуқча намак ва мурчу хардал вобаста ба хоҳиш. Хуб бо блендер тухмҳоро махлут мекунем ва дар 2-3 дақиқа майонези мо омода мешавад. Ин дастурро ман дар тикток дидам ва хостам ки бисанҷам ва дар ҳақиқат бомазза аст ва метавонед бо дилпурӣ омода кунед. Моҳлати нигаҳдориаш 3 шабона рӯз дар яхчол аст. Ва майонезро метавонед бо салатҳо, бо таомҳо ва ё дар алоҳидагӣ бо нони хушк, бо себзаминӣ нӯшиҷон кунед. Умедворам ин дастур барои шумо писанд меояд. ҳатман бисанҷед, омода кунед ва бо канали Кулчақанд бимонед. То дидор дӯстони азизам, нӯшиҷон.